дар чорабине ки бахшида ба 30 солагии фаъолияти эҷодии шоир Абдуқаҳҳори Қосим дар кохи дӯстии шаҳри Турсунзода баргузор гардид, нахуд шарҳи ҳоли шоир ба ҳозирин муаррифӣ шуд. зикр гардид ки мавсуф муаллифи 6 китоб буда дар тарбияи маънавии насли нав ҳиссагузор аст. ҳамчунин дар тӯли қариб 30 соли фаъолияти эҷодиаш беш аз 100 суруд таҳия карда дар ҷашну чорабиниҳои адабӣ манзури алоқамандони созу наво гардонда шудааст. Абдуқаҳҳори Қосим на танҳо шоир, балки дар инҷо мо дидем ки ҳамчун шоири зулисонайн, зузабона ва ҳамчун мусиқадон ва эҷодкунандаи таронаҳою сурудҳо на танҳо дар шаҳри азизи бисёр маҳбуби барои ҳамаи мо азиз Турсунзода, балки дар тамоми водии Ҳисор ва ҷумҳурӣ ном бароварданд. мо аз ин чорабинӣ таъссуроти бисёр баланде бардоштем, зеро ки ҳам ровӣ худи шоир буд, ҳам гӯянда буд, ҳам сухангӯ буд, ҳам оҳангсоз буд ва чунин таъссуроте шуд ки гӯё ман чунон ҳис кардам ки аз ҳама беҳтар ва бештар худи ӯ кайфият бардошт. дар ҳамоиши адабӣ шоир Абдуқаҳҳори Қосим шеърҳои тозаэҷоди хешро қироат кард. ҳамзамон шогирдони маҳфили адабии ворисони Турсунзода аз эҷодиёти шоир як силсила шеърҳоро манзури ҳозирин гардониданд. дар ин шаҳри Турсунзода, дар ин кохи дӯстӣ ки дар ҳақиқат маҳфили дӯстиву садоқату ваҳдат буд, мо бисёр роҳат кардем, ҳузуру ҳаловат бардоштем ва Абдуқаҳҳори Қосим паҳлӯҳои гуногуни эҷодиёти ӯро боз бори дигар мушоҳида намудем. ин маҳфил боз ҳам бори худи шоирро вазминтар мекунад ва дар назди муштариву мухлису хонандаву шунаванда масъулияти ӯро баландтар мекунад ва водор месозад ки бештару хубтар эҷод кунад. дар маҳфили шеъру суруди шоир шоирони варзидаву номии тоҷик Сайдалии Маъмур, Али Бобоҷон, Султонмуроди Одина, Ҳидоятулло Раҳмоналӣ, Маъруф Ниёзӣ, Ҳасанбой Ғоиб, Шодӣ Турсун ва дигарон иштирок ва суханронӣ намуданд. чорабинии адабии узви иттифоқи байналмилалии нависандагон ки бо ду забон тоҷикиву русӣ шеър эҷод мекунад басо хотирмон сурат гирифта ба ҳозирин таъссуроти хуб боқӣ гузошт. гузориши Хуршед Ҳалиму Фирӯз Мирзоев аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилоотии Навид.